Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таъоло ва баракат. Ҳамватанони азиз, рӯзи шумо ба хайр боша. Умедворам, ки ҳама каса сиҳату сарбаланд ҳастед. Мавзӯи мо дар бораи кӯдакистон, мактаб, донишгоҳ. Ҳамватанони азиз, ҳамон рӯзе ки номардҳо сари қудрат омаданд, яъне душманони миллати тоҷик, аввалин кореро ино анҷом додам, рӯшанфикрҳои миллати тоҷикро куштанд. Як гурӯҳша ба тариқи даво куштанд, як гурӯҳи дигарашро ба тариқи, яъне, туҳмат карданд, зиндонӣ карданд, дар зиндонҳо куштанд. Дуюмин коре ки ино карданд, кӯдакистон, мактаб, донишгоҳҳоро ҳамаро бо пул карданд, то ин ки миллати тоҷик бесавод боқӣ бимонад. То вақте ки мо зинда ҳастем, дар болои ин миллат ҳукмронӣ бикунем. Ҳукуматдорони номуҳтарам, шуморо миллат аллакай медонад, шумо киҳо ҳастед, яъне шумо чӣ дин доред, забонатон чӣ забон аст, ба кадом забон суҳбат мекунед, хунатон чӣ хун аст, бо кадом чӣ намуд хун аст, чеҳраотон чӣ чеҳра аст, шумо аллакай маълум ҳастед. Ин ҳилаву найрангтон дар пеши ин миллат дигар намегузарад. Миллат шуморо хуб медонад. Алҳамдулилло, ки миллати тоҷик рӯз то рӯз ба номус шудестай, рӯз то рӯз бедор шудестай, сафи ба номусҳо зиёд шудестай. Дидестем, ки шумо ким, чим, чиё кардестем. Дигар ӯ ҳилаву найрангтон мисли собиқ дар пеши ин миллат намегузарад. Ҳукуматдорони номуҳтарам, дар муддати 28 соле ки чӣ хиёнате дар ин миллат кардед, дар ин сарзамин, дар ин ватан кардед, ин миллат бисёр миллати хуб аст, миллати босабр аст. Ҳозирам вақт дорем, бахшиш бипурсед, ин миллат шуморо ҳеҷ чиз намегӯяд. Дар муддати 28 соле ки пулҳои донишгоҳ, мактаб, аз даруни синфҳои мактаб гӯшиҳо, яъне аз миз, сандалӣ, аз танур, аз чӯби ҳезум, аз чӣ зе ки аз мактаб буд, аз кӯдакистон, аз донишгоҳ, аз мардум пул гирифтед, мардумро ғорат задед, пулҳоро, пули ҳақ ҳуқуқи 9 миллион фарзанди Тоҷикистонро, яъне ҷавононро гирифтед, овардед дар Аврупо, дар бонкҳои аврупоиё дар ном насаби фарзандонатон мондед. Беҷангу беҷанҷол ин пулро бигардонед. Ин миллат бисёр миллати хубай, ҳозирам ҳеҷ чизтон нагуфтаестам. Шумо бояд беҷангу ҷанҷол, корнамакҳо, номардҳо бояд аз сари вазифа барканор шавед. Иншоалло, мо шуморо барканор мекунем беҷангу беҷанҷол. Ҳамватанони азиз, бубинед, дар кишвари неми ҳамсоямон ба номи Афғонистон 40 солай унҷо ҷангай, 40 солай дар ин кишвар ҷанг, ҷанг, ҷанг аст. На дар дорам, на панҷара дорам, фақат ҷангай. Дар он ҷо кӯдакистон, мактаб, донишгоҳ ҳама бепула, марҷония, ҳама мардумшон озод зиндагӣ мекунанд, беҳтарин зиндагӣ доранд. Дар Аврупо барои шаҳрванди аврупоӣ кӯдакистон, мактаб, донишгоҳ ҳама бепула. Иншоаллоҳ, морам мисли давраи Сомониён, мисли давраи давлати Сомониён, мисли давраи Шӯравӣ, ки бо русҳо бо ҳам зиндагӣ кардем, Тоҷикистони азизамонро иншоаллоҳ тамоми мактаб, кӯдакистон, донишгоҳҳоро бепул хоҳем кард, иншоаллоҳ, то ин ки миллати тоҷик дубора босавод шавад, фарҳанги ин миллат дубора дар дунё бихезад. Ин миллат дубора рушд бигирад. Мавзӯи мо бо ҳамин ба анҷом мерасад. Ҳамватанони азиз, шуморо то барномаи дигар дар паноҳи Худо месупорум. Парвардигор ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таоло ва баракату.